Салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре, ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародари азиз, медонам, ма хеле шид ваъдатон карда будам, ки ҳама каса дар якҷоягӣ як бизнес ҳуй мекунем. То есть ира бизнес ҳам гуфта намешава, но ай ҳечи бояд мо сум кор кунем. Бародари азиз, хоҳиш мекунам, ҳамин проекти моро дастгирӣ кунем, ба хотире ки мо чизоеро мекунем, ки бисёриҳо толка мегӯянд: «Ҳе, найхека, найхека, найхека сум пайдо мекунем». Аммо реально дар ҳар як видеомон факт қатъӣ нишон медиҳем, ки чӣ хел шумо метавонед сум кор кунед просто айно. Барои чӣ коробкое ки мо дар пешам ҷамъ кардагим, шумо видеоро то охира тамошо кунед, ҳаматон мефаҳмед, ки яъне чӣ гап мешавад дар ин видео. Погнали! Бародари азиз, мо имрӯз дар пешмон як ҳадаф мондагием, ки просто мо сум кор кунем айно, то есть ягон чи вложить накунем дар кормон. Бародари азиз, медонам, ира ҳамчун бизнес гуфта намешавад, не ки ҳамчун роҳе, ки мехоҳӣ одаме, ки бигӯяд: «Агар ман сум кор кунам, любой намуд сум кор карда мешавад». Ин якумин видеои моае, ки пешниҳоди ҳар яктаи шумо кардастем ва шумо данный момент атмосферара, то есть, обсудить накунед, строго обсуждать накунед. Бародари азиз, нигоҳ кунед, чӣ хеле ки дидестем, дар пеш мо як дунё коробка. Мо чӣ хел бояд соҳиби сум шем ай ҳечи? Нигоҳ кунед, бародаро, дар хуни ҳар яктаи шумо бисёр чизое ҳаста, ки нолозиманд, особенно бачаҳои Россия, дигар дигар ҷош. Яъне ки бисёр чизое доре, ки просто квартира дагирифтагин, даже истифодашон намебаред. Яъне ки мо имрӯз чӣ кор мекунем дар ин видео, бародари азиз? Ҳамин коробкое ки дидестен, например, иҷада бигем, чӣ хеле дидестен, телефонҳои кнопочный ва колонкае, ки мо то есть гирифта будемаш, просто истифодааш намебарем вообще-то. Просто мо хостем, ҳози ҳамаи меёра мо сурат мегирем, дар сайти Авитомон мепартоем, яъне ки куч хел сар мешавад савдои мо. Мо ростӣ дар ин роҳ якумин бор қадам мондастем. Ман бовар дорам, ки нетари бисёриҳо мегӯянд: «Не, намешавад». Не, аввал ба хости Худо ва нета бо дили пир гуфта метавонем, ки ҳамин проекти мо кадоме аякумаш тамошо мекунам, меравад дальше видеомоно дар ҳамин мавзӯъ. Бовар дорам, ки қатъи боше ку просто роҳат мекунем. Просто қатъи мо боше. Хоҳиш мекунем, барои дастгири мо ва барои ҳамин проекта мо пеш бурдан, дилмонда нашидан, я лайк мезанем, мо кора сар мекунем. То нигоҳ кунем, бародари азиз, иҷода мо то есть колонка дорем, ки мо инро просто гирифта будем. Ну, аз сабабе ки качествои звукш маъқул нашид ё дигар дигар, истифодааш намебарем. Ва инҷа телефонҳои кнопочныянд, яъне ки мо телефони кнопочный гирифта будем барои ҷои кор, дар як ҷо кор мекардем, то есть уҷа телефони, то есть, камерадора, дигар дигар набуд. Ҳамеора мо, яъне ки, телефон гирифта будем. Ва инҷа бисёр айнаи коробкае, ки дидетем, бародари азиз, ин коробкаам полный дурунаш телефон задагия, то есть телефон дорад. Ва дар инҷа бо мо як микрофони дига гирифта будем барои, то есть, кор карданмон. Мутаассифона, ба мо дар кор нашид, аз сабабе ки, ну, качествои звукш маъқул нашид. Просто дар хона истодагӣ, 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 гуфтам: «Давай тогда ишам», то есть дар ин проект, яъне ки, мезанемш, меравад. Ва боз дар инҷа бо ҳастай, мо дорем хел, то есть, фотоаппарате, ки вообще-то ман истифодааш намебарам. Просто немиҷа чанг гирифтагӣ, дар дуруни шкаф истодагӣ, ман на истифодааш мебарам, як ҷои зиёдтӣ гирифтагӣ. Ҳамин чизое, ки ҳози мо собирать кардастем ҳаминҷа, то есть мо ҷамъ кардем, ҳамиёра ҳамаша, то есть, мо мегирем, сурат мегирем, дар Авито мефурӯшем. Ванаи коробкае, ки чӣ хеле ки ман гуфтум, бародари азиз, ирам то есть иҷонаи микрофонҳо ҳам ҳастанд, бо беспроводной микрофонҳо. Овози чӣ хел десем, мо одновременно ду микрофон съёмка кесем, ки, то есть, овоз чётко биёяд, шумо дамаш бигирем, бародари азиз. Ва иҷа телефон, як гала телефонҳое, ки, то есть, ну, так что истифодаашо намебарем озир. Ва ҳамаи меёра мо метавонем, ки просто сум кор кунем, сум кунем. Бародари азиз, бовар дорам, ҳамин проект моро дастгирӣ кунем, девонаи бад мешавад. Ҳамин коробка прайс зиёда ай таи 25-30 та. Ва ина хеле микрофонҳои беспроводное, ки мо гирифтем барои тои сабтҳои видеомон, ну, маъқул нашиданд, честно. Инаиш, инаи кадигариш, короче, К35 буд и К9 ЖБХ какой-то, короче, ҳамин чизое, ки вообще-то истифодаашо намебарем мо. Ва хостум, ки ҳамёра просто сурат мегирем ва видеода мебинем, якумин прибыли мо чӣ хел мешавад ва шумо ҳаматон мебинем. Ба ҳамин хотир видеоро то охири тамошо мекунем. Бовар дорам, девонаи бад мегзарад. То есть, бародари азиз, чӣ хеле ки ман гуфтам, ҳамин хел мекунем. Ва шояд ҳозир ҳама ёра ма дар якум ҳамин видеое, ки, то есть, тамошо кардем, ма дар якум видео натонам модан, ки обязательно ма дигим видео мекунам, ҳамёра сурат мегирем, ин хелиш мекунем. Сурат мегирем, вложить мекунем, яъне ки мепартоемшон дар сайти Авитомон. Авитои обычный мекунем, просто мепартоемшон онҷа ва якуми продажа дар видеои дидем. Шумо мебинед, ки мо тои сай ҳамиё чанд сум фурӯхтем ва чӣ қадар сум кор кардем. Чисто, чисто, бе ягон фанду фреб, то есть чисто чизе ки ҳаст, ҳамон хел давом медиҳем. Ва мо боз дар пеш дар ҳамин барномае, ки тои чӣ хел сум кор карда мешавад, мо просто нишон медиҳем ба мардум. Ин хеле на воздух гап намезанем, ки ҳейнаме корака тои сум мешавад. Ба ҳамон хотир, бордори азиз, хоҳиш мекунам, ҳар яктатон қатъи мо бошед то охира. Просто чизое мешавад, ки роҳатш мекунем. Зиндаву сарбаланд бошем. Бисёритон бачаҳои Телеграм, бачаҳое ки шумо бисёр баждат кесен, бародари азиз, дар ссылкаи Телеграмона мемонам дар описание ҳамиҷа. То онҷа чизое ки бо мегирем, мефурӯшем, Авито мемонем, дигар, дигар, дигар чизош мо метавонем, ки дар Телеграм канал мо, то есть вложить кардан мегирем. Метавонем, ки бидурем, подписаться кунед дар Телеграм канали мо ва аҷа новостиҳоро тезтар, то есть бохабар бешед. То вақте ки мо видеои дима, то есть сабт мекунем, дар каналмон мемонем. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, хоҳиш, я бори дигар видеоро лайк мемонем, поделиться ки уса ва ҳар як часте ки мо мебарем, шумо просто тамошош кунед, роҳат мекунем. Бародари азиз, ман медонам, ҳозир видеои якум мо ягон результат шуморо нишон наметиҳем. Барои чӣ? Барое ки ман хостум ҳамин проекта ма дар як ҷойги хати шумо сар кунам ва баъдан результатҳоро худтон мебинед. Так что чӣ хеле ки дидестем, сурат мегирем, вложить мекунем, погнали. Ба ҳамин хотир зиндаву сарбаланд бошед. Обязательно видеои дима нигоҳ кунед. Бовар дорам, кадоме ки пацанакҳо чӣ хеле бисёре бачаакҳои қишлоқӣ мехоҳанд просто ё ки бачаакҳое ки не хеле ай шаҳр дуран, мехоҳанд ягон бизнес мизнес кунанд, короче, хеле чизҳоро бифурӯшанд ва соҳиби сум шаванд. Бародари азиз, бовар дорам, хеле девонаи бадай. Кадоме ки даже мехоҳем, ки қатъи мо, яъне ки ҳамкорӣ кунем, хеле чизотонро фурӯшем, любой намуд метавонед, ки Телеграм канали мо, чӣ хеле гуфтум, дар комментария якум да закрепить мекунем, медурем, менависем, суҳбат мекунем, бо ҳамаша дар як ҷойги кор мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Обязательно видеои дима ждать кунед. Иншоалло, ки ба результатош ман сурат мегирам, мемонам, мефурӯшем, баъд результата дар видеои дима шумо иншоалло ки мебинед. Зиндаву сарбаланд бошед. То видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ, хайр.